ассалому алайкум мухлисои канали Саудотеҷама ки савардорои азиз хален созен хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай. Имрӯз 8 апрели 2023 1000 рубл баробар ба 134 сомон. дӯстони азиз навори имрӯзара гӯш ки ма чира гап мезанам. мошин рӯи кардагӣ нестам ки аз мошини арзони трактори фурӯшӣ дошта бошед дар марои кунем ма реклама мекунам. ҳавлии фурӯшӣ астаи дар ноҳияи Хуросон шаҳраки Уялӣ. дарвозаҳои фурӯшӣ астаи якадай ноҳияи Рӯдакӣ ё шаҳри Исор замин дар Куреша, якаи дига мондаи шаҳри Душанбе то 200 000 сомона квартира дар Куреша. хонаҳои арзонак сар мешавад ноҳияи Ҳамадонӣ, хонаи арзонак астаи бародури аст дар шаҳри Кӯлоб ва хона астаи дар шаҳри Душанбе. квартиру арзон астаи дар ноҳияи Ёвон, квартира астаи дар шаҳри Ваҳдат ва квартира астаи дар шаҳри Душанбе. қизиқи видеоамия ки хонаи заминия 115 000 сомон ва дукомната квартира 80 000 сомон ай. бардори ғарибам шумо метавонед ки хонаи заминия 858 000 рубл да бихаринша ва дукомната квартира 597 000 рубл ай. ва дигар чизои арзон амроӣ кардагам. видео имрӯзара ба қизиқ то охиша тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархи наво шумода махул мешава. мисли ҳар вақте адона алайкира бижиқен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. мери маку суста. дӯстони азиз пешай навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод Люблино ҳами территория дар бардро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора айдистон мегиранд. нархш бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания якай Бахтиёр ва Баҳром ай. бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардорои азиз ака мегзарем ба 1 миллиони имрӯза бачаи чикидор навора қати чақчақош сар мекуна. якадай ноҳияи Рӯдакӣ ё шаҳри Исор 8 ё 10 сотиқ замин дар корай. гӯш карден, гӯш накарден. ина бо як бор дига мегум. якада ай ноҳияи Рӯдакӣ ё шаҳри Исор 8 ё 10 сотиқ замин дар корай. ягон адир набоша, мега ҷои соз боша. ина бардори азиз, касе ки ҳамиқа замин дошта бошен, ҳами якада занг бизанен, нашод сумуш мега маслиҳат мекунем. бардори азиз, ана касе дошта боша замин, ҳами якада занг бизана. ана яка гуфтагия ки ягон касе ай Тоҷикистон боша, гудок партоя, ма худам зангш мезанам. ана ки бардорои азиз мегзарем ба 2 миллиони имрӯза як хонаи арзони дига. ин хеле хонаҳо, ин хеле нархи наво фақат дар ҳамин канали Саудотеҷӣ мебинем. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ, пештара номаш Московский, пишти МЧС. 6 сотиқ замина ида дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ. хонаҳо ремонташ миёна ай мега, як хонаша ремонт кардагием. кухни, ошхона, баня, ҳоҷатхона доштай. гирда навош маҳкам ай мега. ҳуҷҷатош 100% бидай. нархиш бардорои азизам 150 000 сомон. касе харидори аниқ боша мега бо арзон мешава. пули урусӣ қати 1 миллиони 119 000 рубл мешидай. харидорои аниқ ҳозир зангш бизанен. нархи зур айнеки. ин канали ма сохта шудага барои ҳамин хели хонаҳои арзон. барои ҳамун лайкаша ташаб кунен, касе меҳмонед подписатсия кунен. дӯстони азиз, бо диққат гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, рӯ парои автодром, деҳаи Шатал. 7 сотиқ заминаи дар хонаи бараки хушрӯ кардагӣ, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора. соҳибхона мега ки ов, свет, ҳуҷҷат 100% ай. гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ чихеле ки дастурат десен. ай бозори Калон 500-600 метр дур будай. нархиш 115 000 сомон. касе харидор бошен арзон мешава. ва соҳиби хона мега ки мошин болоиш сумам мешидай. пули урусӣ қати 858 000 рубл мешава. марҳамат бародари азиз, занг зада хонаи арзон ай шаҳри Кӯлоб бихарен. ё мошин дошта бошен, болоиш сумам битен мешидай.
дӯстони азиз, касе ки дарвозаҳои качествени босифат гирифтанием барои хонатона ина марҳамат гӯш кунед. Дарвозаҳои фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Восе. Размерошон 3.5x3, 3x4 ва чӣ размере ки дар корайтона тайёр мекунад. Доставка ҳама шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ройгон ай. Доставка бардорои азиз любой ҷо ройгон, яъне ки бепулай. Нархи навош бардорои азиз бо маслиҳат ай, вобаста ай оҳани ғавс ва оҳани миёна мекуна. Мақсад ки ана оҳани ғавс қати тайёр куна, пулаш қиматтар мешава, оҳани миёна қати тайёр куна, пулаш арзонтар мешава. Ва бардорои азиз ҳамаш майла, и бародар қариб 10 сол шид таҷрибаи корӣ дора. бовар куненда. Бардорои азиз, хайна номерои телефонаш имо WhatsApp дора, касе да дарвоза дар корай зангш бизанен. Любой ҷо доставкаш бепулай. Занг зада маслиҳат кунен хитон. бовар куненда шерӯи нар, ин чақчақҳои савдотиҷида агар харидор набошӣ, харидор мешай. агар бардорои азиз шуморо мефора ки рекламаи гизала, рекламаи фасон результат бита, ин ҳамин номеро бардорои азиз чӣ реклама дошта бошен дар WhatsApp шоӣ кунен. Мошинаи, заминаи, хонаи, квартираи, чизе ки барои реклама дошта бошен бардорои азиз, ма дароӣ кунен, ма рекламаи аҷоибот чиш мекунам. навора давом метем. дӯстони азиз, як кадаи шаҳри Душанбе, кӯчаи Навбаҳор Д ё Гипразем, дукомната квартира дар кораиша сумаш то 200,000 сомона боша мешава. ин яккара бардорои азиз сумаш тайёрай. касе дошта бошен ҳам яккада занг бизанен. шаҳри Душанбе, кӯчаи Навбаҳор Д ё Гипразем, духонага квартира то 200,000 сомона мехара. ина бардорои азиз, ду рақамои ана расияша ҳар ди номерош WhatsApp дора. бардорои азиз, ҳами эълона бо диққат гӯш кунен. ҳавлӣ беҳад ҷои зур дай ва нархшам беҳад я нархи зур айда. бо диққат гӯш кунен. ҳавлии фурӯши бардорои азиз қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, шаҳраки Уялӣ, деҳаи Чорбоғ, шоҳроҳи Қирған Душанбе. раи бардорои азиз, ҳами Қирғани Душанбе да. 10 сотиқ заминаи 6 дар хонара фундаменташ рехтагӣ, проекти катеш қати рехтагиай, кухни ва аловхонаш тайёрай. гирди ҳавлӣ бардорои азиз маҳкам кардагӣ, нархиш 150,000 сомон мега. касе харидор бошен бардорои азиз бо арзон мешава. бардорои азиз, ҳавлӣ беҳад ҷои зур даеда. ҳами лави раҳи ана Қирған Душанбе да. шаҳраки Уялӣ бардорои азиз, деҳаи Чорбоғ шунавидагӣ бошен, анамиҷадай. нарша 150,000 сомон мега, касе харидор бошен арзон мешава. пули урусиқати 1,119,000 рубл мешидай. видеои пешинаро комментарияша аҳамият додум. бисёре бардор мегӯянд ки шаҳри Душанбе хонаи арзон бимон. ина бардорои аз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи ана Гулбита, ноҳияи Фирдавсида дохил мешавад. маҳаллаи Гулбита ана 3 сотиқ заминаи 4 дар хона кардагӣ, хонаҳо ремонт доранд. хеле ки десен медрои зиндагӣ мекунӣ. соҳибхона гузаргия ки хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Гулбита, дачаи Маҳмуд иборат аз 3 сотиқ заминаи 4 ҳуҷра дора, подвал дошта. бадрои азиз, ана кладовка доштай, ремонташ хубай, медрои зиндагӣ мекунӣ. ба квартира ҳам алиш мекунӣ мега. нархш бардорои азизам 230,000 сомон мега. ана пули урусиқати 1,703,000 рубл мешидай. харидоро занг бизанед. бачаёчам хия кофе тал хабза ки ба фикрам ховуд бурдесай кора. ина бардорои аз квартираҳои арзон да гузаштем. бо диққат ака гӯш кунен мара. бачаяш ки дора гӯш кунен. и квартираи дешем бардорои аз қарор дора дар ноҳияи Ёвон. ана духонага квартира дар 3 этаж қарор дора, 60 квадратни метрай. домои пешина квартира нав ремонт кардагиай. соҳиби квартира маълумот додагиай ки ана хона дорои 2 ҳуҷра мебошад мега. евро ремонт кардагӣ, ноҳияи Ёвон, деҳаи Чоргул, кӯчаи Пионер.
маълумоти бештара ба телефон мегирен, мега харидорой аниқ занг бизана. Нархиш 80,000 сомонӣ. пули урсиқати 597,000 рубл мешидай. пул мешид ҳози худам мехаридимаш да. касе ки ай ваҳдатем бардурои азиз ку комментария да бинависен подписчикои ваҳдатӣ чанқа дорум. касе ай ваҳдате бардурои азиз комментария да бинависен. квартира десем бардурои аз қарор дора дар шаҳри ваҳдат як хонага квартира дар 4 метраш қарор дора 43 квадратни метрай. дом навастройка гуфтагиай квартирара нав ремонт кардагиай. соҳиби квартира маълумот додагиай ки хона дар ҳолати хуб қарор дора. ҳамаш мега 100%. нархиш 172,500 сомон. гӯш кардем бардурои азиз, 172,500 сомон таргават мекуна. пули урусиқати 1,287,000 рубл мешидай. харидоро занг зада квартира аз он ай шаҳри ваҳдат бихарен. ана ака бардурои азиз подписчикои муҳтарам эълона давом метиҳем. квартира десен қарор дора дар шаҳри душанбе ноҳияи шоҳмансур. як хонага квартира дар 1 метраш қарор дора 28 квадратни метрай. домои пешина квартира ремонт доштай. соҳиби квартира маълумот додагиай ки квартира дар 9 километр қариби бозор дабудай. дом панелни 4 этажа открити лестница. квартира дар 1 метр қарор дора хонаҳои калон-калони хушрӯ будай. мега бардурои азиз атаплениш кор мекунад, свети овуш ҳастай. хулоса бардурои азиз ана мактаб ҳамаи чи наздик будай, садик ҳамаи чи наздик будай. нархиш 250,000 сомон. арзон мешава намешава навистагӣ нест бардурои азиз. 250,000 сомон нарша гуфтагиай. пули урусиқати 1,865,000 рубл мешидай. подписчикои муҳтарам, апашкоҳо, додаро, акҳо, хоҳаро, пеш аз ҳама раҳмат мегӯм барои дастгиритон, раҳмат мегӯм барои лайкотон, раҳмат ки дар комментария як фикрҳои аҷоиб менависен да. як хеле комментариётонам мехонам, бовар ка мебарам механдара. худованд ахортон накуна, ҳамеша зинда бошен. ва бардурои азиз чӣ орзуи ҳавасе неке дорем, ба орзуи ҳаваси нектон бирасен. дӯстони азиз, аз куҷое ки хай ана чизе ки рӯӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам, фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд. маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаяш ки дорам 1 дона лайки бепла, қошиқчаи шакархириқати бизанен. ва касе дар канали мо меҳмонем бардурои азиз, форатон ки ай ҳами канал мошин, замин, хона, квартираҳои арзон ба қаб кунен каналда бардурои азиз, ӯ қавақтона намегира, не ки фоидаи шумоай. каналда подписатсия кунен ва дар комментария рақами 5 звездара бинависен агар то охири видеора тамошо карда бошен. дӯстони азиз, ана видео я додарака мемонам, агар имконият боша, шароитотон боша, дар ҳамин моҳи шарифи рамазон ягон сомонӣ ё ягон рублӣ ёрдамаш кунен. касе ки бардурои азиз ёрдам карда наметавонад дар ҳамин моҳи шарифи рамазон як дуои некунен дар комментария. бардурои азиз, хаяка видеоша мемонам, битонен ёрдам кунен. дӯстони азиз, додараке дар навори десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардуро почааш аввал сирх шидай, баъди сирх шидан сиёҳ шидай. дигар илоҷиш нашида дидам ки мисол почааш сиёҳ шидай, почааш ай зону камтар болотар биридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхона бардуро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш кардан ки ана бардурои ки мисол ба хотири аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардуро ана хайр кунанд гуфтагия барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардуро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рублӣ мисол ёрдамаш кунен. хайна бардуро мисол бо хутон гӯш кунед.